ассалому алайкум бародаро ва хоҳарои азиз. ҳама каса чӣ хелен созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. хушомадем ба канали Сауду Тиҷӣ. дар имрӯза навор чӣ хеле десен хонаҳои фурӯшияй, яъне ки заминҳои фурӯшӣ мешава, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона барои шуморо ҳаракат кардем, ёфтем. марҳамат видеои моро то охириша тамошо кунед. ё ягон замин ё хонаи заминӣ ё квартираи арзон мехарен, касе пул дора. марҳамат тамошо кунед ва барои дастгирӣ кардани мо ҳамун як дона лайки бобигира, як дона лайки бепила биҷиқена. агар ягон касе ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, ин ҳами рақамҳода дар ватсапаш роӣ кунем, барои моро мо рекламаш мекунем. рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем, бо диққат то охирша тамошо кунед. беҳтарини бад омадагиайда. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 6 сотиқ заминай, райони Санпар навистагиай. соҳиби замин гуфтагиай ки замина ҷош ҳамвор кардагиай, ҷош ҳамворай барои хона соз кардан созай. сертификат, лоиҳа ҳамаш дора. арзон алиш намешидай. чӣ хеле гуфтум бародаро, 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, ина қиммисангаш овардагӣ бидай. нархиш 15 000 сомонӣ бародаро, 15 000 сомонӣ. бисёр навистабден ки аз шаҳри Кӯлоб ягон замини арзон шава бимон, дар комментария навистабден. ба ҳамин хотир бародаро ина ман ёфтум. марҳамат, касе харидори аниқен, метавонен дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, замини арзона бихарен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бисёри бародаро хоҳиш карданд ки аз шаҳри Хуҷанд ягон замини арзон бимонен. ай тарафҳои мисол ноҳияи Данғара, шаҳри Кӯлоб мемонен замин, аз тарафҳои Хуҷанд намемонен гуфта буданд. ба ҳамин хотир бародаро ина як замини арзони дига қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 6 сотиқ заминай, райони Сайхун. соҳиби ҳамин замин гуфтагиай ки алиш ҳам мешава ба квартира, яъне ки сексия қати алиш мекардай. чӣ хеле гуфтум бародаро, замин 6 сотиқай дар шаҳри Хуҷанд, нархиш 15 000 сомонӣ. чӣ хеле нархиш тенҷай. ина номрои телефонаш. марҳамат, касе харидори аниқ бошен, метавонен дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе тамошо кардеса лайкҳои бобигира биҷиқене, касе меҳмоне подписатсия кунен, ҳам видеои моро дар имо дар дига сайтҳоятон поделитсия кунен, бо тенҷи бад мешава. як замини фурӯшӣ дига қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, 2.5 сотиқ заминай, ҷош риждай, барои хона кардан 100%. дар сентри ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дай, пеши бозор дай, гирдаш маҳкам кардагиай, қиммисангаш овардагиай, ов свет качай дора, раҳи калонам наздик бидай. нархиш 6 000 сомонӣ мега, алиш ҳам мешава ба ягон мошин бародаро. нархш беҳтаринай, касе харидори аниқ боша, ина номрои телефонаш. марҳамат, занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби замин бигирен. беҳтарин нархай бовар кунен. 2.5 сотиқ замин, нархиш 6 000 сомонӣ. дӯстони азиз, эълончара давом метем. мегзарем ба як замини фурӯши дига. ишам нархиш арзонай. ман ҳаракат мекунам ки замин, хона ё квартираҳои арзон барои шуморо пешкаш кунам. шумо фақат дастгирии моро фаромӯш накунед, аммо як дона лайки бепила биҷиқед. дӯстони азиз, як замини фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Бухтар, номи пешинаш Қурғонтепа, 6 сотиқ заминай, тарафи Вионда будай. бародаро ҳама точкаш зурай, ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд. нархиш 6 000 сомонӣ мега. 6 сотиқ замин дар шаҳри Бухтар, тарафи Вионда, нархи 6 000 сомонӣ. ина номрои телефонаш. дига маълумотош мо дар навистагӣ нест. шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. касе тамошо кардеса лайкҳои бобигира фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Навзамин қарор доштай. дар деҳаи Навзамин будай. бародаро 15 сотиқ заминай, nih дар хона дорад. таъмири хона замонавиай, ҳама ҷош 100%ай. ана фақат медрой зиндагӣ мекунӣ. оғил ошхона дора, гирди ҳамин хона заборқати маҳкам кардагӣ будиай. нархиш 320 000 сомонӣ мега. срочно фурӯхтан дар корайша бародаро. харидори аниқ боше, занг бизане, бо арзонам мешава. номрои Тоҷикистонам ҳастай, номрои Россияам ҳастай. дар номрои Россияш имо ватсап дора. марҳамат, занг бизанен, хонара бихарен. беҳтарин нархай.
дӯстони азиз, эълона давом метем. Ана аз шаҳри Душанбе хонаҳои фурӯшӣ гуфта будем. Ба ҳамин хотир бардурои на як хонаи фурӯши дига қарор доштаед дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар заправкаи Фирӯз, тарафи мошинбозор да будай. 4 сотиқ замин, 2 дархона, 1 кайлдор, веранд, ҳамом, ҳоҷатхона доштай. Ови светшам бидай бардуро ва хоҳарои азиз, нархиш 140 000 сомонӣ. Чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. соҳиби хона гуфтагия ки касе харидори аниқ боша бо арзонам мешидай. Ина номерои телефонаш да ҳамин рақамҳо имо ватсап дора. Бардурои на бо вайфайам доштай. тенҷи бадай бовар кунед. марҳамат, занг бизанед, хонаи арзона бихаред. 140 000 сомонӣ. дӯстони азиз, эълона давом метем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор. 6 сотиқ заминай, 3 дархона, хонаҳо бардуро коробкаи безремонт. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ суроға шаҳри Исор, деҳаи Боғистон, назди Шоҳанбарӣ гуфтагия. 6 сотиқ замин иборат аз 3 хона, 1 веранд, бо 30 сотиқи зига барои боғ кардан бидай. Бардуро сертификатш бидай. хона бетаъмирай. чӣ хеле десем бардуро нархиш 30 000 сомонӣ мега. 6 сотиқ замин, 3 дархона, хонаҳо коробка бидиян. нархиш 30 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби хона бигиред. бардуро эълона давом метем. ози хонаҳои фурӯшӣ тамом мешавад. баъд мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшиам нархошон арзонай. бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе бидай. бардуро 6 сотиқ замин, райони Шоҳмансур. хона ремонт кардагиай. Шоҳмансур, кӯчаи Айнӣ 307 будай. ҳама шароитош ҳаст. дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. чӣ хеле гуфтум бардуро қарор доштаед дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт. 6 сотиқ замин, нархиш 150 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонаш ҳастай. марҳамат, занг бизанед, хонаи арзона аз шаҳри Душанбе бихаред. беҳтарин нархай. бардуро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. шаҳри Истиқлол дар бардуро тарафи вилояти Суғда. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. ҳама шароитош будай. дар хона медрои зиндагӣ мекунед. чӣ хеле десем бардуро дар сурат ҳамаш маълумай. қарор доштаед дар шаҳри Истиқлол. якхонага нархиш 60 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонаш ҳастай. марҳамат, касе дар квартираи арзон дар кораи шаҳри Истиқлол, тарафи вилояти Суғд, бардуро метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. якхонага квартирара дар 60 000 бихаред. беҳтарин нархай, бо арзонам мешидай. дӯстони азиз, ана мегзарем ба як квартираи навбатӣ. қарор доштаед дар шаҳри Исфара. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 квадратный метр, райони Шуроб гуфтагиай. бардуро Шураб. ҳамин территория дабдай. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. чӣ хеле десем бардуро ремонти хона аҷоиботай. ремонташ замонавиай. духонага дар шаҳри Исфара, нархиш 80 000 сомонӣ. 80 000 сомонӣ. марҳамат, касе харидоред, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. аз ки ҷое ки хона, замин ё квартира намондисам, бардуро дар комментария бинависед. ман ҳастим иншоалло дар видеои оянда, агар арзонтарша ёфтам, пешкаши шумо мекунам. дӯстони азиз, эълона давом метем. бисёри вақт мегӯянд ки аз шаҳри Душанбе квартираҳои арзон биёвен. ба ҳамин хотир бардурои на як квартираи фурӯши дига нархиш арзонтарай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 3 этаж қарор доштай. 37 квадратный метр, ана қариби бозори Корвон да будай. дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагия ки ана хона як ҳуҷрагай, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дора. дар поёни Корвон, пеши поста будай. наздики раҳи Калонда. обу барқиш доимӣ ҳастай. хона ремонт надорад. чӣ
хеле гуфтам бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархиш 136 000 сомонӣ як хонага. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа. як хонага квартира дар 6-ум этаж қарор дорад, 41 квадратный метр. дар ана райони Шабчароғ гуфтагиай, дом новостройка, хона ремонти замонавӣ кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки як хонага дар 6-ум этаж домои новостройкай, домам бардро 6 этажа будай, бо ремонти беҳтаринай ва дар ҷои беҳтарин қарор доштай. дар Шабчароғ будай бардро, чӣ хеле гуфтам, дар шаҳри Бохтар як хонага нархиш 155 000 сомонӣ бо арзонам мекадай. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат, касе харидор бошен, занг бизанед. дӯстони азиз, ибд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеоро қатъиман тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва агар бардро видео маъқул шуда боша, як дона лайки бепала биҷиқем, бо мо хеле хирсанд мешем, як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо навор мекунем. ва аз ки ҷое ки хона, замин ё квартира намондум бардро, дар комментария бинависен. насиб иншоалло ман арзонтар агар ёфтам, барои шуморо пешкаш мекунам. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат ки мисол видеои моро тамошо мекунед. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон боша бардоро ва хоҳарои азиз. хайр.